Akayım ve Joe yine hamsoya at. Selam. Korç خیر رفته ساز. İnan traktörü ina. Yes ya bu gayet nişanıştım. Ha? Ne? Tozaş mekini ya akayım ve Joe nigah ki traktörü nava giriftagi ve patinko ay keysaz. İnşallah ipgaysın ücret toza mekini. Selamat. İnşallah Amixel hama vaqt mudda xizmatdasin. Xay подписчикор я салом ройка. Саломат бошем ака дастгирӣ кунем вақто беҳтарин шахса беҳтарин дастгирӣ кардеса. Любой нафара дастгирӣ кардеса. İnşallah иншаллоҳ. Оли я бача идга да курер тури кагем. Оли у видео аниме партом. İnşallah. Дастгириш кенам братат. Райка ба шатамезанам ба бел. Хами тракторшина. Бо кошиш нигах ки хеле чи дора. Ай дрон снимат мешава. ها؟ او دا پیششه؟ وقتو بهترین های او نه ایسینی دارون چی داره کنوب چی داره؟ گیدراولیک پتی هوی میشه شدکش میبندی اینا تراکتر اینا برادرها اینه نگاه که با جسیبیو کتربیلیرو خیلی هستن که ай дарун блокировкаша уй мекунӣ як тараф коша мегирӣ мемунӣ ясн тела мекунӣ коша охе чи барои стреля ай у тараф бизгара ай сини усон инаи силиндр қатияй яки яташ рушноя ё вақто ҷои асосиша рушной каган мефурай трактор маҳкам мекунӣ уй мекунӣ хай китайский усунш корбори китайя хай Амихел иншаллоҳ Амихел кадуме тракторист ҳастен ё ки праваи расӣ дорен иншаллоҳ зам занем ва номеро ай дастмон меомадагия иншаллоҳ ҳаракат мекунем дастгириту мекунем ҷои корту меорем ина стопои ақибаш ранги стопои хеле разадиш ранги стопои Lexus нестан Anca bir partikosha kulçalmagan ki kelim ramiya. ne Hoca burada. ku Ku grionka ina gabariter avarenisha нигоҳ кунед миштия кор мекунад вақто ҳамисто бош гарени маҳқулш наон га маном яла қан табзане ба худо кайф кун бигарака ина магнитофон калонкош Toboş. Китобаш китобаш хай беҳтарин он нигоҳ ки китая ба китайский чум чи наисаст дар иҷа гӯё мо мефаҳмида бошем ака оли биё капоча викун дар иҷа бай мардума нишонте ки китай чӣ хели трактор ака бировардааст боз бес хидм ҳуиш кун тото Trактор boş, boş neyse. не бародаро на ягон ҷое барои мастара проверка кан на ягон ҷои хелӣ дора хай ҳо гидравлика онҷо мебинӣ мефаҳмӣ Aslanı da dachka. ҳастани ҳамаш дачкай хай мотори хеле тозаи хушрова хай чи трактори нав кишид конечно вали тоза Kamera duran, bu kavuna kamera. камози ақай мекунӣ камера нишон метавад не ба худо Hoca nişon. Не. Çika. Tobu xizmat. куҷо да камера дора ба худо нигоҳ барои задни рафтан камера дора бо заводской ба худо не маҳкам кун нигоҳ кун ягон барои ҳамин наздикӣ тамошо кай я водитель ҷисиби
я ба мардака помощникша меҷиқа ку ақибай мекна ҳама калиса ақиб меҷиқа ҳама пеш ина як камера дора барои мобайни ягон кас уҷа диёра и бар у бар уна ва ойнао мебини мобайна ва камера не камераш камераш камера шиш тамом тамом метуни кушиш уже кушиш نه دچکوش чикош аимҷа ҳама масла ҳама чиша аимҷа нишон и температураша аккумулятрош не соляркаш нефаҳмо барои кам буданаша иҷо мефаҳмӣ бад این ها нишонет я آه کوچ کمای نگاه این یک باره کوچ هاش کدام داره блокировка не у наҷиқш бо гидравлик шуй наша таҳини кор буғалта кош пеш хам хеле یک این لوک شبی беҳтарин حاجت تو چیزا میشه газишам як шо чун هیچ کوش نمیرن که کامفورت داره аз бе шумо изолятсия зайн катарбилер зур нест гайранш бо медунам ки ташабин уже бисёр ҷошуя айта ҳичи надора ҳамеша соза این چیو کامفورت چی кондитсионер печка ҳамаш кор мекунад печка бо шумо диак дора الان من گرمش نموشیم بید